Mehrob Production. Dushanbe Production. Best Rap Stars Records. Хрсанша охирон бунум тамашна видарепам ма китоби санатам дира бора дарметам то шука дивама гуфтам ба хости хадиш набуд умара дӯст медоштак маҷбураш карда набуд соло гузашта агар бенав омада хабарот вақте қатима баданада чӣ коро кадай ҳаром ирӯз ма фош мекунам ҷои истиқомата ти шикасти қомат ма мара мешканам комата қатима баданашта кораш ту зандагӣ бад мефаҳмам норасоии шароити зиндагӣ бад ҳар бегада гардиши накорни интизор будам дер мекад чӣ надар кадӣ мегуфта кор будам лаънат ба ман набуд суме равам то ҷои кораш парени мошиндораш нева ман мекардам бораш ай танка то нагорни вало пиёда мерафтам ай кор бароя уроз пеши ман миям мегуфтам садарегои фикрай ма ҳамаш хато бидай да ишқи ти истинат шоҳ негадо бидай бад нафаҳмидам да пеши дугонаи сабринат мегуфтай дар корум нестай дидаҳай синат сабаби хандао то красовкай кандагим буд ё ки сабаби рафтанит бидай кисаи бепулум ё ман хушрӯ набудум қади парени дугонат ай ма изо мекашиди ву мекади баҳона ма ирӯз пош мекунум мефурӯшум тик дира шаводих кардани болои пости текстила пеши нагорниди бари аделдай кӯчашон дирах мешавад тарафи дасти ростаи хонашон хаб кунам ё ки бугум номери дарвозата мардуми нагорниди бихезона овозата номери 12 ранги дарвоза кабутай чизе ки шидак нашидак ҳамаш айби туву шутай се сол хушбахт будӣ ту се сол бадбахт будама се сол механдидӣ ту се сол карахт будама се сол раҳи нагорниди то нахӯрдаш кардам маҷнуни да кома буд ба ёди ту зиндаш кардам ма дар раҳи файзобод мекофтум дастаи гилма адир ба адир мегаштам биёвум соҳиби дилма ма нафаҳмидум то ҳол рафтани ура сабабша гили ма омӯхта шид намепартоя сабадша гиле ки ба оби чашми ма шукуфта калон шид кадом балаболе да боғи ма боғбон шид ма ҳаму камбағале тада нарасидастам ма ҳамун маҷнуне ки камбағалӣ шикастам дар рӯзи зод рӯзи ту ай кентон сунҷам кардам ма ҳамуя ки дар рӯзи зод рӯзит қатъи ҷанг кардам ки натонистам харам ишкаи 400 сумара дар рӯзи деражденит сучка шикасти ту мара бало ба пасти дардод бало ба пасти хамат дере ба гӯш кунӣ